алайкум азизони дил, мухлисон ва ҳаводорони синамои тоҷик. Рости гап намедонам то чӣ андоза филми пешкаш кардашудаи мо, яъне ман шаҳиди ишқи покам қисми аввалаш ба шумо писанд омад. Лекин агар зарре ҳам писанд омада бошад, ин барои мо як дунё аст. Ва қисмати дуюми филм, яъне муаммоҳои филм ҳама дар қисмати дуюм аст. мо тасмим гирифтем ки қисмати дуюмро шоми 31 декабр пешкаш кунем. Аммо бо дархосту талаби сершумори мухлисон мехоҳем шоми ин бегоҳ соати 19:00 дар шабакаи YouTube, яъне дар канали Синема Синамо пешкаши шумоён гардонем ва ба шумо тамошои бо фароғат ва истироҳати худро таманнум мекунем. ва аз дастгирии ҳамаи шумо миннатдорам. Ин бар кӯшиш ба харҷ медиҳем ки баъди шумо филмҳои нав ба нав тамошобобро пешкаш гардонем. Дар амони худо бошед. Тоҷикистон ба пеш.